Так хіба мепурад ки фарзандошон дар интернат бошанд, аммо ҳамаш аямун зарури ҳаст ки вай нест, маблағ нест. Хундан, ҳоҷира вақтан. Ман намида дорум, зуру намераса. Бурдум дар интернат додум, ман модарум. Дилам чи вайрон шид. Бо рафтина бо гирифтум, бо ина мебарам, бо мемонушона. Барои ки хонаву дар надорум, ман дар берун зиндагӣ дорум. шавҳар надорум, шавҳар медоштум, ба ҳамин ҳол мезадам. ҷудо шудагим, чанд сол шид. нигоҳ намекунад, не. Намегӯяд ки дар дуниёи олам чӣ гапай. худашон тайёр неолидаи зиндагӣ дар кӯдак нигоҳ кардан тайёр нест, барое ки падар модар ва ё ҳеҷ маҳал фарзанди беникоҳа дар хонашон раҳ наметиҳанд, барое ки шармандагист айрӯи ислом гирем ва бурда мепартоянд дар пушти ҳамун интернато ки мақсад ҳичка нафаҳма, аз сари худашон соқӣ мекунанд кӯдакҳои бечорая. Агар нигоҳбин карда натонад, чем вай гушнаву ташна мегардад, интернат ба месупорад, интернат худ инҷа ба якчи кӯдак мебинад, меомӯзад. Ин занак фақат пушти зиндагӣ бошад, агар ӯ фарзандашам нигоҳ кардан дар кор, тарбия кардан дар кор. Дигар вай вақтам надорад барои тарбия кунад. Мисол ман дар як ҷои зиндагӣ дорум ки дар оҷо ҳамин мисол сагабандӣ наместам. барое ки ин ҳаминҷа дар зиндагӣ дорум, на дар дорад, на треза, ягон чӣ надорад. Будакам на ҳеҷ гармарӣ чӣ. мебарам мемонушамо дар интернат. ман ин тарафдор ва бетарафи ин занҳо нестам, чунки ман ҳар як таҷрибае мебинам ва мефаҳмам ҳар як занро. пеши ҳамин короя кардан, таваллуд кардан бояд хушубтарак фикр кунам, бояд ҳамин духтарони занони тоҷик, чунки корои бераҳмона мекунанд қатъи ҳархела бачаҳо, баъд намедонанд кӯдака ки ҷо кунанд, бурда дар пушти ҳамун интернато мепартоянд ки ҳавая гиранд, ай сари худашон соқӣ мекунанд гуфти ҳамун гапҳо. инсон бояд фикр кунад аз пеш таваллуд кардан ки оё ҳамин кӯдак дар кор аст ё не. икарат квартира биём, ягон ҷой сос хел ҷои гармӣ биём, насиб боша ё худои шо мегирам меёрум шуна. Худатон кор мекунед? Худам кор мекунам, дубора кор мекунам.